салом дӯстон, хуш омадед ба канали Бахтиёр ва Бахтиёр дӯсти мост, специалисти беҳтаринай, шахсоне ки дар YouTube муҳтоҷен ягон настройка кардан кор, монетизация равон кардан кор, монетизация кашидан кор, пин код гирифтан кор, налог пур кардан, ҳама усулгиёра бародари мо мекунад. Ина меро номери рақамошай занг бизанед, любой кортуна мекунад. AdSense, пин код, соати YouTube, канали тайёр, монетизация, бе монетизация, шагиду, ёки каналои майда-чайда 100 подписчик, 200, 300 то 38000 подписчикор ҳастай, каналои тайёр ҳастай, монетизацияш гирон, монетизацияш мурдагӣ, ёки айхта гирон канда кор, хай ишқилиб ҳама корора метавонад дӯсти мо ва дар YouTube шуморо ёрдам мекунад. Монтаж, логотип, ярлик, баннер, шапка, короче ҳама услугои YouTube барои шумо сохта мета. Шумо фақат хоҳиш кунед аз Бахтиёр тамом. Бахтиёри мо дӯсти беҳтаринай. Масалан, ягон хел машининг нест, фревгар нест, ҳама корора кардага то ҳозира ҳама даволни кор кардесиян ва пешравӣ доранд. Шумо ягон фикр накунед, мардаки хубай, ҳама корора метавона ай дасташ мебиёяд ва пешравӣ мекунед. Салом алейкум. Муамҷа бирӯз мебиём, я стоп кунам видеора. Ина миём. Боқи худованд намотонед, аба муша лайка бижиқен.